мо ҳунармандон ҳами ҳунарҳоро ки дорем пеши мардум, пеши халқ мо ҳунарҳои худмонро нишон медиҳем, ки мана ҳамин ҳунарҳоро мо халқи мардуми тоҷик ай ҳама хоро айёдош мебурем. мо ҳам ҳаракат мекунем, ки боз зиёдтар ҳунарҳомонро зиёдтар кунем, бештар фикр ақиду оқат кунем. ҳанӯз чӣ хеле мебинем, оз дар дасти ман ина кндае, ки бози ман ина табақро тайёр мекунем маҳсулота. И чанория. Ира аз чанор мо тайёр мекунем. Аввал мерем чанорро мегирем, дарахт кадом дарахт маҳсулоте ки бо мо дар кора, ҳамон дарахтҳоро хиш мекунем, мегирем, меорем, ҷобаҷо мекунем, бо ҳамин чени даркорӣ, муфиқи даркорӣ мебурем, оварда мемонем, бо болоақашонро мепӯшонем, ки афтоб назана, шамол назана, накафанд. Иқа меҳнатҳои мо барбод нараванд. Ҳамёнро бо чени даркоримон мегирем, як кунда даркор бошад, мегирем, ҳамонро тайёр мекунем, мехем мебурем. И намуди ози ма коркар кардаистам, ина и чанория, дарахти чанор мебошад. Чанорам дарахти хуб аст. Мо ози ҳамин фақат маҳсулоти тайёр кардаги мо ай ҳамин ду намуд дарахт, фақат чанору чормағза мо табақ мекунем. Дигар дарахтҳоро мо намекунем. Оё барои чӣ ки ё сифатшон пастанд, ё ки ман худам хиш намекунам ҳамонро. Барои чӣ ки мардум мегӯяд, ки вай меоям мепурсанд, ки чӣ намуда, ич кадом табақай, чӣ хел дарахтай, кадомаш хубай, мо ҳамонро ҳамон хубша ҷудо мекунем. Касе дар дилаш дора ҳамин хел мақсад, орзу ҳавас дора, ба ҳамон орзу ҳавасаш мерасад. Дар дил чӣ ҳавасе дошта бошӣ, ҳамон ҳаракат кунӣ, ҳамонро ба қаб мекунӣ. Кадом кор мувофиқи дасту таъби дилат мешавад, ҳамон дар дили одам ҷо мегирад. Баъд ҳамин кор худаш рафтан мегирад, бо худат ҳайрон мешавӣ, ки чӣ хел ман ҳамин корро кардам, чӣ хел ман ба ин дараҷаҳо расидам. Муҳоҷират рафта будем соли 2000, якта ҳамин арои дарахтбурӣ харида овардем. Ай ҳамон 2000 сол мо тарафҳои Россия муҳоҷир намерем. Зиндагимон шукри Худо ҳамин рафтаистай. Фарзандомам донишҷӯанд, бо ҳавоёам меоянд, ёрдам мекунанд. Мо ҳам ҳаракат мекунем, ки ягон кас биёяд, ҷо по кунем, мисол ёрдам кунем, шуно устод шаванд, ҳунарманд шаванд. Пеши ман меоянд, мегӯянд қошиқ кӯ, чахчук кӯ, кавлес кӯ. Ман мегӯям, охи ҳама инро ман карда наметавонам. Ман ин як теша инро бизанам, бо бихезам, ӯ тешаро бигирам, бо бихезам, ӯ товарро бигирам, ин корҳои ман ҳама нимкола мемонанд. Ҳаст ина мебурояд, ҳамин маҳсулотҳои ҳамин барои қошиқшам мерояд, барои ҳама чӣ мерояд. Барои тахтачаам тахта накунӣ, ҳозир ман табақча кардам. ҳамин майдачайдое ки мебурояд, ҳамин табақча мекунам. Ман ин ҳамин майдае ки ҳамин мебурояд, ай ҳамино мешавад шона кунӣ, ҳама чӣ мешавад. ҳозир мо ҳамин алов мекунем, ҳаминро месӯзонем, бовар кунед, агар ҳар яктаи ҳаминро ман аловда мепартам, об мегӯм. То ҳамин апилкое ки мебурояд, ай ҳамин ҳама кор кардан мумкин аст. Ира ки мутахассис дар кор, фикру ақида дар кор, ки ҳаминро бояд чӣ кор кард. Набошад ин ҳозир ин ҳамин як маҳсулотае кардам, нигоҳ кунед, мегӯяд, ки ман худам боварим намебиёяд, ки ман ҳозир ман худам кардам. Вай даста дуроз ки кардӣ, вай худаш рафтан мегирад. Даста ки қафо кардӣ, қафо кашидан мегирад. ҳозир хай бачаҳои ёшам ҳамин орзу ҳавасот доранд, не ки хай ба мурури замон, ба рафти замон талабот бисёр. Мо ҳам мехоҳем, ки шогирд пайдо кунем, ҳунармонро зиёдтар кунем. Мардум бинанд, ки ҳамин халқи тоҷик ҳамин хел ҳунарҳо дорад. Мо мардум ба ҳамин кафи даст зиндагимонро мебарем. Ба миёни бастагимон ҳунарманд омадагем, ҳамин хел ҳунарманд мерем. Шукронаи сулҳу ваҳдати миллӣ, шукронаи истиқлолияш шукри он мекунем, ки чунин сарвари давлат дорем. ғамхории халқи моро мекунад. Мана ба туфайли муҳтарам ҷаноби олӣ мо ҳам соҳиби ҳунар шудем. ҳама маро иҷозат
که من چی هنر کسی چی هنر داره اجازت مرحمت تماشا میکنیم تکنیک‌های نوبرمت خوب می‌برویم، وضعیت فصل خوشی می‌برویم.